салом дӯстон, Флорентино Перес президенти дастаи Реал Мадрид ҳамён ва ҷайбҳои худро пур аз маблағ карда ба як ҷанги трансферӣ омода мешавад. Ӯ хазинаи Реал Мадридро ба харидҳои бузург тайёр мекунад. Ҳама дар ҳолати омодабош аст ва танҳо равзанаи трансфериро интизоранд. Дар ин мавсим дастаи шоҳона галактикаи нав месозад. Хабар баромад ки кадом футболбозон дар рӯйхати трансфери дастаи Реал ҳастанд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин мегӯем, албатта бо дигар хабарҳои муҳим. Аз шумо фақат подписатсия кардан хоҳиш мешавад. Мо ҳайронем ки фоизи зиёди просмотр аз ҳисоби онҳое аст ки ба канал обуна нашуданд. Ҳар бор поис медода бошанд канали моро. Беҳтар нест обуна шавед, ба зангула зер кунед. Ин барои пешравии кори мо кӯмак мекунад. Акнун дар ягон ҷо баъз ошнед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, имрӯз муҳимтарин бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои Аврупо хоҳад гузашт ва барои боз ҳам ҷолибтар гузарондани ин рақобатҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷо ҳамавақт регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. шаби гузашта бозиҳои чемпионатҳои аврупоӣ баргузор шуданд. дар бораи чанде аз онҳо суҳбат мекунем. оғоз мекунем аз премер-лигаи Англия. сенсатсияи асосии мағлубияти дастаи Челси дар Стенфорд Бриҷ аз Брентфорд мебошад. ғайри чашмдош Брентфорд бо ҳисоби 4-1 лондониҳоро шикаст дод. лаҳзаи зеботарини бозӣ голи Эриксон буд. Ливерпул ва Сити пойгаи қаҳрамониро идома медиҳанд. ҳарду бо ҳисоби якхелаи 2-0 бар дастҳои Уотфорд ва Бёрнли дастболо шуданд. Манчестер Юнайтед бар зидди Лестер имтиёз аз даст дод. Лестер ҳатто метавонист ғалабаам кунад, аммо Дехеа сейфҳои олӣ кард. бозии дастҳо бо натиҷаи мусовии 1-1 дар Олд Траффорд ба анҷом расид. бозам як бозии дигари берангу нури манчестериҳо. Рангник умуман дастаро пеш набурд. дар Бундеслига бозиҳо бо голборон ҷараён гирифтанд. Бавария дар сафар Фрайбургро бо ҳисоби 4-1 мағлуб кард. Боруссия Дормунд бошад дар майдони худ аз Лейпциг бо ҳисоби 4-1 шикаст хӯрд. дастҳои шаҳри Мадрид дар Испания бозиҳои худро бо ғалаба анҷом доданд. Реал дар сафар бар зидди Селта бозӣ кард. рақобати ин тимҳо бо ҳисоби 2-1 ба нафъи дастаи шаҳри Мадрид ба анҷом расид. ҳардуи голро Бензема аз пеналти зад. Атлетико бошад аввалин маротиба дар рафти мавсим мушкилии кадрӣ надошт. бозингарони Атлетико омода буданд ки ба майдон оянд. ҳамаашон соқу саломат буданд. ҳамин буд ки шогирдони Симеоне дастаи Алавесро дар майдони худ бо ҳисоби 4-1 мағлуб сохтанд. тобистони соли ҷорӣ Реал дар бозори футболбозон нақши асосӣ доштанест. рӯбарияти Реал хеле хуб дарк мекунад ки кадом футболбозонро мехоҳад ва ба кадомашон умуман вақт сарф намешавад. барои мисол қаблан гуфта мешуд ки мадридиҳо ба Пол Погба таваҷҷӯҳи хос доранд. лек тавре баъдан маълум шуд нимоятгари фаронсавӣ умуман дар нақшҳои Реал нест. ин танҳо бофтаи пойгоҳҳои варзишӣ асту халос. барои харидҳо дастаи шоҳона 300 миллион евроро дар як сандуқи алоҳида монда, равзанаи хариду фурӯшро интизор аст. мадридиҳо пеш аз ҳама ба сари Мбаппе мераванд. новобаста аз он ки ҳамлагари фаронсавӣ бепул ба Мадрид меояд, ин маънои онро надорад ки барои ҷалби ӯ ягон тин сарф намешавад. аз рафтани ӯ ПСЖ ягон дирам намегирад, аммо Реал ба Мбаппе ба миқдори 80 миллион бонуспулӣ хоҳад дод. баъдан навбати Эрлинг Холланд мешавад. бозингари Норвегия арзиши бештар дорад, чунки шартномааш он вақтам бо Дормундиҳо амал хоҳад кард. Реал бо дарки ин ҳолат барои ҷалби ӯ 150 миллион ҷамъ карданд. ин миқдор маҳз барои овардани ӯ мавриди истифода қарор мегирад. пас он навбат ба футболбози ҷавон ба нимоятгари дастаи Монако Орелиен Тучуамени мерасад. барои ҷалби футболбози ҷавони фаронсавӣ мадридиҳо омода ҳастанд ки 60 миллион евро бидиҳанд. дар ниҳояти кор Реал ба Олмон хоҳад рафт. бо тавсияи Алаба ва чанд мутахассиси дигари футбол мадридиҳо метавонанд Серж Гнабриро аз Бавария бо худ баранд. нархи ин трансфер ҳудуди 70 миллион евро гуфта мешавад. дар ин замина чандин бозингар сафи мадридиҳоро тарк мекунанд. дар байни онҳо Бейл, Иско, Марсело дар сафи якум ва баъдан Асенсио бо Родриго қарор доранд. ин тобистон кори Реал Мадрид хеле зиёд хоҳад буд. дифогари марказии фаронсавӣ Жуэл Кунде яке аз беҳтаринҳо дар мавқеи худ дониста мешавад. аз ин рӯ дастаҳои абари Аврупо ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. қаблан хоҳиши зиёди харид кардани ӯро Челси дошт, вале бо бархи аз сабабҳо ин трансфер амалӣ нашуд. Кунде дар Севилия монд, ҳатто қаҳр кард, ба тамринҳо наомад ва аммо баъдан ором шуд ва мавсимро дар сафи андалусо гузаронида истодааст. акнун аз худи дохили Испания таваҷҷӯҳ ба ҳимоятгари марказӣ мешавад. дар бораи Реал ҳеҷ чиз гуфта намешавад. мадридиҳо шояд нақшаи ҷалби ӯро ин тобистон
ҳамла кашида бошанд, аммо Барселона бошад Кундеро яке аз мақсадҳои асосии трансферӣ кардааст. Ин нақша бояд тобистони соли ҷорӣ дар амал татбиқ шавад. Севилия дарк мекунад ки барои дифоъгари фаронсавӣ метавонад пули хуб кор кунад. Дастаи номбурда нархи ҳимоятгаро аз 60 миллион евро арзонтар гуфтанӣ нест. Барселона бошад айни ҳол қудрати пардохт кардани ин миқдор пулро надорад. Пул нест, аммо хоҳиши овардани футболбоз хеле зиёд дида мешавад. Ин монанд ба он аст ки ба бозор рафта ягон либос хеле писанд мешавад. қарз мегирӣ, зора мекунӣ, зурӣ мекунӣ, аммо чизе мехостаатро ба даст меорӣ. Барселона ду роҳ дорад. Ё Севилияро розӣ мекунад ки маблағи трансфер ду тақсим мешавад, яъне Каталония як қисмашро тобистон супурда, қисми дуввуми онро бо мурури замон пардохт мекунад. ва ё дар ин трансфер футболбозони дигар ҷалб мешаванд. Барса дар баробари пардохти пули муайян ҳамчунин футболбозони алоҳидаи худро ба Севилия медиҳад. Лидери дастаи Селта Яго Аспас аз қарорҳои баровардаи довар дар рақобат бо Реал Мадрид розӣ нест. Дар ин дидор се пеналти ба дарвозаи Селта таъин шуд ки ҳар сеашро Бензема зад ва дутои онҳоро бо гол анҷом дод. Баъд аз ин бозӣ гапу хабарҳо дар бораи пирӯзии ноадолатонаи мадридиё ва кӯмаки довар ба онҳо зиёд гаштанд. Мисёриҳо мегуфтанд ки лидери чемпионат бояд бо осонӣ дар чунин бозиҳо дастбола шавад. Онҳо бошанд танҳо бо кӯмаки довар ғалаба мекунанд. Доварро лозим буд ки пеналтии чаҳорумро таъин кунад ва онро худаш ба сама расонад. Чунон менамояд ки ӯ тарафдори Реал буд ва мехост то Бензема хетрик кунад. Барои ман аз ҳама муҳим ғалаба кардан аст ва муҳим нест ки дар натиҷаи бозӣ заиф бошад ё ҷолиб. Имрӯз ман ба хона бо эҳсосоте меравам ки гӯё ба ман хиёнат карда бошанд, гуфт Аспас баъд аз бозӣ. Аслан агар рафти бозиро тамошо карда бошед, дар ҳар дуи ҳолат довари бозӣ Пабло Фуертес асоси воқеии пеналти гузоштанро дошт. Найрангбозӣ дар он ҳолатҳо камтар ба назар мерасид, аммо ҳолати сеюм 50-50 буд. Аспасро лозим аст ки пеш аз ҳама ба дифоъгарони Селта фаҳмонад дар дохили ҷаримагоҳ чунин бозӣ кардан лозим нест. Дуввум пеналтиҳо бемаҳдуд ҳастанд. Ин хелаш нест ки як пеналти гузошта шавад ва баъдан ҳимоятгарон бемалол қоидаи бозиро дигар вайрон кунанд. ҳар қадаре ки қоидавайронкунӣ дар дохили ҷаримагоҳ бошад, ҳамон қадар пеналти гузошта мешавад. дар бозӣ бо Валенсия ба дарвозаи Реал 4 пеналти таъин шуд. ҳама Реалро механдиданд ва нагуфтанд ки довар ҳақ нест. ин ҷо ҳам чунин ҳолат буд. баъдан агар ба гуфтаи Аспас довар худаш пеналтиро мезад, Бензема чӣ гуна хетрик мекард? ман намефаҳмам. хулас, Селта бозии зебо нишон дод, метавонист аз ин бозӣ имтиёз гирад, аммо бо чунин бозӣ дар хатти дифоъ ба натиҷае расидан мушкил аст. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, то боздид.